мардуми тамаддунофари тоҷик аз қадим ҷашни наврӯзро бо баргузории чорабиниҳои гуногун таҷлил мекарданд. ин иди аҷдодӣ сол то сол нуфузу манзалати хусро ба худ касб мекунад. сокинони деҳаи чилчаи ноҳияи Темурмалик соли нави миллиро бо роҳандозии мусобиқаи гӯштини миллӣ дар сатҳи хеле баланд истиқбол намуданд. гузориш дар ин бора. деҳаи чилча ҷамоати чилчаи ноҳияи Темурмалик макони баргузории рақобатҳои ҷолиби паҳлавонони маъруфи кишвар гӯштини суннатӣ гардид. соҳибкорони маҳаллӣ аз ибтидо тасмим гирифтанд то ин маъракаи варзиширо дар сатҳи олӣ баромонанд ва бо таъсиси тӯҳфаҳои арзишманд диққати ҳазорон мухлиси гӯштини миллиро бо ҳунарнамоии беҳтарин паҳлавонони кишвар ҷалб намуданд. ҳавои мусоид, майдони мувофиқ, заҳмату талошҳои кумитаи тадорукот, дастгирии зиёда аз 20 000 мухлис, тӯҳфаҳои арзишманд дар маҷмӯъ сатҳу баргузории олӣ ин сабқати паҳлавонӣ аз ҷониби соҳибкорони деҳаи чилча дар ин макони зебо баръало эҳсос гардид. қабл аз оғози рақобатҳо аз ҷониби ташкилкунандагони чорабинӣ ба меҳмонони фахрии мусобиқа, собиқадорони варзиш, довари дараҷаи байналмилалӣ, устодони шоистаи варзиш, варзишгарони номовари кишвар ва дигар нафарони муваззаф дар фазои тантанавӣ тӯҳфаҳои идона тақдим гардид. рақобат бо ҳунарнамоии варзишгарони наврас шурӯъ шуд ва ба хотири ҷалби кӯдакони наврасон ба варзиш аз ҷониби кумитаи тадорукот ба ҳар яке барои рақобати ҷолиб мукофот тақдим мегардид. кӯдакон бо як ҳавасмандӣ тӯҳфаҳоро қабул намуда ба рақобати навбатӣ омода мешуданд. пас аз рақобати ҷолиби варзишгарони наврас, маротибаи аввал дар таърихи мусобиқоти гӯштини суннатӣ, гурӯҳи мукаммали бонувони варзишгар аз донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ ба номи ҷавонпаҳлавон Саидмуъмин Раҳимов вориди майдони паҳлавонӣ гардиданд ва рафти мусобиқа боз ҳам шадид сурат гирифт. агар мушоҳида намуда бошед, вақтҳои охир бонувон низ ба гӯштини миллӣ шавқи зиёд пайдо намуданд, ки ин иқдом шавомати гӯштини миллиро боз ҳам васеъ менамояд. мисоли рӯшан ҳунарнамои бонуи варзишгар Шоҳида Қаландарова, ки ин навбат низ танҳо ба писарон нерӯ санҷид, фазои мусобиқаро бо маҳорату усулҳои анҷомдодааш дигаргун кард. ҷолибият дар он аст, ки ӯ дар ин мусобиқа низ бар ҳамаи рақибонаш дастболо шуда шӯру шавқро дар майдон таъмин сохт ва соҳиби тӯҳфаҳои моливу пулӣ ҳам гардид. дар қатори шоҳида ба ҳамаи бонувони гӯштингири донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ, ки ҷуръат намуда болои гилими гӯштингирӣ баромаданд ва бо якдигар нерӯ санҷиданд, тӯҳфаҳои идона тақдим гардид. дар ҷашни наврӯзӣ аз аввал ҳам барои варзишгарон аз ҳама аввалтан амин гӯштини миллии суннатӣ аст. мо имрӯз хурдаракони мебинед то синни 5 сола дар ин майдон қуввозмоӣ мекунанд. дар ин майдон қуввозмоӣ мекунанд. албатта умеду орзу дорем мураббиҳо ҳама ки ана ҳамин чемпионҳои ҷаҳоне ки дар ҷумҳурии мо ҳастанд, аз ана ҳамин майдонҳо, аз ана ҳамин синну соли хурдтарӣ сар карда ба майдони паҳлавонӣ қадам монданд. имрӯз аллакай мо дар давоми гӯштин дида истодем, ки тамоми ҳам писарбачаҳо, ҳам духтарбачаҳо қуввозмоӣ карданд. дар оянда боварӣ дорем, ки боз ҳам номбардорони ин миллат давлат аз ана ҳамин майдонҳои наврӯзӣ ба воя мерасанд. ба умед орзу ягонаи мо ҳамин аст. дар рафти чорабинӣ лаҳза ба лаҳза шумораи мухлисон зиёд мегардид, чунки рақобати ҷолиби паҳлавонони номовари кишвар акнун шурӯъ гардид. иштироки Хуршед Маҷидов, Машраб Раҳмонов, Шариф Назриев, Шорух Амирхонов, Муҳаммад Раҳим Сарахонов, Ҳақназар Назаров, Саидшоҳ Саидҷалолов ва дигар варзишгарони маъруфи кишвар зиёда аз 8 соат идома кард. дар қатори беҳтарин варзишгарони тамоми манотиқи Тоҷикистон ҳамчунин паҳлавонони Ӯзбекистон низ ширкат доштанд ва дар ин нерӯсанҷӣ мизбонон ғолиб омаданд. бешубҳа боду ҳавои деҳаи чилча ва дастгирии мухлисони сершумор ба варзишгарони тоҷик рӯҳу илҳоми тозаро ҳадия намуд ва онҳо бо як шарафмандӣ ва бо усулҳои маъмули гӯштини миллӣ ғолиб мегардиданд. миннатдории худамро баён мекунам, ки моро ба гӯштини ноҳияи Темурмалик даъват карданд ва ман фикр мекунам, ки ҳарчанд ки мо дар берун аз мамлакат гӯштин мегирем, натиҷаҳои мо ин аз аввал аз гӯштини миллӣ буд, ки мо аз хурдӣ дар гӯштинҳои наврӯзӣ баромад мекардем ва ин як замина барои мусобиқаҳои байналмилалӣ мешуд. соҳибкорони маҳаллӣ дар қатори дигар тӯҳфаҳои қиматбаҳо ҳамчунин шоҳҷоиза 2 автомобилро таъсис доданд ва он мебоис ба нафарони хуштоле насиб мегардид. нахуст барои шоҳҷоизаи аввал Хуршед Маҷидов ва Шорух Амирхонов вориди майдон шуданд. тибқи оини суннатӣ мусобиқа дер давом кард. таваҷҷӯҳи тамоми мухлисон ба ин ду варзишгар равона шуда буд, аммо натиҷа мусовӣ анҷом ёфт.
машраб раҳмонов ва фирдавс насимов барои шоҳҷоизаи дуюм бо ҳам нерӯ санҷиданд, аммо мухлисон шоҳиди партофти ҷолиб нашуданд ва ҳунари машраб ва фирдавсро ҳам довари мусобиқа мусовӣ эълон намуд. тибқи мулоҳизаи кумитаи тадорукот ва дархости мухлисон барои шоҳҷоизаи сеюм рақобати Хуршед Маҷидов ва Шариф Назиров аз сулолаи Назировҳо ба роҳ монда шуд. Рақобати онҳо низ тӯлонӣ давом кард. майдони барҳавои деҳоти Чилча фазои ин макони зебо нагузошт то дар ин рӯзҳои баҳорӣ нафаре шоду дигари ғамгин бошад.